ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 10 январи соли 2026 бениҳоят навори ҷолиб кардем баъри шумо. 1000 рубл баробар ба 117 сомона 45 дирам. бардор азиз, хулосаи гап, имрӯз квартираҳо ҳам аз ҳисор ҳаст, ҳам аз душанбе ҳаст, бо нархи арзон аз ҳисор, бо нархи гуногун аз шаҳри душанбе, аз испечак аз дӯстон. хулоси гап, видео ништияк мегзара, хоҳишмандам бардори азиз нагзаронен. ҳамчунин ба маълумоти шумо мерасонам ки боша квартираҳо дӯстон аз наздик мо мерем навор мекунем, бари бинандагон пешниҳод мекунем. рақамҳо барои реклама метавонед ки занг бизанед. имо, ватсап, дасти, телеграм ҳамаш ҳаста шербачӯ. хулосаи гап, Авто ТВ дар хизмати шумо аст. биёин шеро инар лайкора мезанем, дар канал подписатся мешем ва тамошо мекунем навори имрӯзара. қисса кӯтоҳ, мақсад олӣ. мегзарем ба эълони аввалмон. бинед дӯстон, квартираи арзонак, коробка квадратш гареникалнай, метавонед ки шумо 2 ҳуҷраш кунед. метавонед 2 ҳуҷра кунед бардор азиз. ин квартира дар шаҳри ҳисор айни ҳол қарор дорад. 230 000 нарх, 49 квадрат ва рақамҳои 4 то 0 24 охириш 3 то 8 ватсап ва ҳам дасти ака марҳамат муроҷиат кунед. ҳамин квартира дар доми 10 ошонага қарор дорад. ҳамин дом худаш 10 ошона аст. ин квартира бошад дар ошонаи 8-м. мактаби аптека наздикай, назди мошинбозори ҳамин шаҳри ҳисор, рӯпарӯи харбуза, қарибӣ ба мактабу стадиону бозору дигар нуқтаҳои хизматрасоние ки дар ҳаёти имрӯзамон ба мо лозим аст. яъне ки ҳамин ҷо наздикай бардоро. хулоси гап, хона дар ҷои обод аст, обу свет дорад, ҳуҷҷатҳо ҳастанд. марҳамат акада муроҷиат кунед агар харидор бошед. дуюм эълон мегзарем дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ арзонтар аз душанбе 2 ҳуҷра 255 000 сомонӣ дар ноҳияи рӯдаки аст, дар повороти Ленинград, дар домҳои нав. ошонаш бошад дӯстон, соколни этаж аст, фаромӯш накунедра. 2 ҳуҷра дорад, 42 квадрат. не ки ҳуҷраош бардор азиз бениҳоят ремонташ зебо, нав ҳам озода. обу свет, мактаб, мағозаҳо, ин чизо дӯстон мушкилӣ нестай. ҳаммома бинен, ҳоҷатхонара бинен бардоро. як ҷо аст, яъне ки санузел. ду рақам ҳаст, +7 963 324 74 59 ва +7 964 344 84 95. дасти русӣ, ватсап амхари дасти ба дасти бардоро. бо тамоми чизу чорааш мефурӯшем, мега ҳуҷҷатош омода, фақат мунтазирем харидори аниқа. бинед дӯстон, касе ки бояд ки ман ферма мекунам, ман фермер мешам, ман чорвои калони шохдор, хурди шохдор, яъне ки парвариш мекунам, марҳамат ҳамин ферма фурӯшӣ бидастай. бинен бардоро, ба қачара бинен, ба хора бинен шумо, ба қай меяку. дар ноҳияи дӯстӣ аст, яъне ки дар ҷиликул, дар деҳаи эшбексатор мега бардор азиз, дар деҳаи эшбексатор. ҳамчунин 4 дар хона дорад, 50 сотиқ замин дорад, 1 млн 700 000 сомонӣ нарх дорад. ака бинед. оғил отдельни барои 200 мол. паҳмиш бошад 12 ва дарозиш бошад 50 дӯстон. оғили ледни, утеплит кардагӣ, оғили заминия, яъне ки барои 200 мол аст дӯстон. барои 200 мол, ин шӯхӣ нест. ва барои гусолаҳо низ навес кардагӣ, 24 соат об ҳаст, 24 соат барқ ҳаст. инҷа бардоро ферма ҳаёхе, фермаи тайёр 1 млн 700 000 сомонда. акамон мега ман мефурӯшамаш, касе ки харидор боша. агар ҳуҷҷатҳош ҳамаш ҳастай, қоидавӣ кардагӣ, яъне гирди ферма маҳкам кардагӣ. дусета бардоро читон мекунам вая дта сета алопар мегирем бардор азиз, яъне ки саг барои нигоҳбин кардани амин территория. может быть тарафотам бардоро шояд ки гир кам бошад. акози гир камтарая, не ки касе ки чӯпон бошад итизора мефаҳма. хай бардоро ин ҳам як намуди бизнес аст. 4 хонаи дигар ҳастай барои зиндагӣ кардан. ира фаромӯш накунед, 4 хонаи дигар ҳам дора. ба эълони 4 мегзарем широинар. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ин ҳами яким советскида, қадур намерем мардоро. нами яким советскида
یک حجره دارد 30 کвадрат که اگه 370,000 сомонӣ гуфтеса якамон. як мисол ки худо медонед ки мақсад ҷош ҷои хуб аст, техникаҳо ин тарафҳо мақсад рафта омадан мегиранд. дар ошонаи дуюм қарор дорад як ҳуҷра дар дуюм ошона. рақамҳои 882 28 88 87 WhatsApp дасти якам муроҷиат кен дар якам советския хона. ин бино бошад бинои 5 ошонага аст, 30 квадрат дорад, ҳуҷҷатҳо техпаспорт дорад. хуб бардоро боқи маълумотҳоро метавонед ки аз худи ака занг занед, пурсон шавед. хоҳиш мекунам аз шумо. ба эълони панҷумин мегзарем. квартира фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино аст, яъне як ҳуҷра 40 метри квадратӣ дар панҷум ошона. лифт кор мекунад, иштияги ҳама қоидави. 20,000 сомонӣ кам, 500,000 сомонӣ гуфтеса бардоро, 500,000 сомонӣ. бо даҳон гуфтан бениҳоят осон. бале. хуб, хона дар ноҳияи Сино дар 112 микрорайон, аниқаш. хуб, як ҳуҷрага 40 квадрат, бинои панелиай, панҷум этажда, бинои 5 ошонага аст. бо таъмири хуб, гарми диҳӣ, санузел як ҷоя, ҳаммом, ҳоҷатхона. бо қисман чизи чорашане ки акамо меяд ки мефурӯшам. Техпаспорт дора, иловаги маълумотҳо назди масҷиди Меҳкалон, пушти супермаркети Диёр, назди мактаби рақами 93. дорухона ва дигар инфрасохторҳо мавҷуд ҳастанд дар ин наздикиҳо. хулоси гап, бениҳоят ҷои квартира ҷои хуб аст. нархам ништяк. шашумин эълон мегзарем. подписчикони муҳтарам, хоҳиш мекунам фаромӯш накунед дастгириёра. бардоро азиз, инам хел квартира боша, метавонед ки пешниҳод кунед дар WhatsApp. дар аввал ва ҳам дар охир ҳаст. аз наздик рафта камера мекунем бардоро, то ҳадди имкон пешниҳоди бинандагон мегардонем. як чиз дигаре гуфтам онто мардоро, дар WhatsApp агарам хел нишонтон батам, мардум суроғ карда истодаанд ки ака хона то 500,000 сомона агар боша аз нуқтаҳои хуб, ба мардум бигӯ, бошад мо харидор мекунем то 500,000 сомона. шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино дар Зарнисор аст. 2 ҳуҷра 56 метри квадратӣ ҳамин квартира дар ошонаи ҳаштум қарор дорад. дом бошад доми мастерок аст. ира фаромӯш накунед шер бачаҳо. 455,000 сомонӣ. доми мастерока бардоро ба иҳо одамое ки суроғ карданд пешниҳод кардам, баъзеашон қабул кардам, баъзеашон гуфт ки намешавад, яъне ӯ тараф мода дар кор нест. номерои акамон мондагӣ бод, занг бизанед шерои нар. ҳафтумин эълон мегзарем. квартираҳо аз Душанбе зиёд. дар шаҳри Душанбе дар нави Маяковский бача, дар Маяковский қарор дорад ҳамин квартира. як ҳуҷра бовар кунед агар 24 квадрат. биаем ҳамин нархша охир дар мумкин настроениятон вайрон мешава. хуб, як ҳуҷраи холи 24 квадрат дар Маяковский ҷойгир аст. дар ошонаи чорум айни ҳол қарор дорад. бино, яъне ки бозори дуюм буда таъмир дорад айни ҳол. таъмираш хай бад нест бардорон. яъне ки квадраташ каме хурдтарак. ин чиз балакай ба худи шумо маълум. техпаспорт ҳаст. илова маълумотҳо хоҳишмандам бипурсен аз худи ака. ва нархи хона бовар кунед беҳад қимат 450,000 сомонӣ. ака ин тарафода шояд ки ягон бародари шумо хонада хариданда лозимуш бошад, марамат занг занед. хубтараш ба ин занг занед бардор ниё кунед ака. хато накунам эълони ҳаштум бад дар шаҳри Душанбе, дар Зарафшон, дар Зарнисор дохил мешавад ба ноҳияи Сино. иборат аз 2 ҳуҷра ва квадраташ бошад 60 метри квадратӣ дар 15 ошона бо нархи 465,000 сомонӣ. рақамҳои 902 48 1000 марамат занг бизанед. хонаи 2 ҳуҷрагӣ, масоҳат 60 квадрат, маҳаллаи Зарнисор, Зарафшонам мегӯянд, даҳумҷа ҷойгир аст дӯстон. дар ошонаи 15 айни ҳол ҳамин квартира қарор дорад. ин бино аз 20 ошона иборат аст. навсохта аст, таъмири хуб дорад, нави замонавӣ бо сифати балонд анҷом дода шудааст, мега акамон. назди хона мактаб, масҷиди кӯдакистон ва бозор дигар инфрасохторҳо дӯстон мавҷуд ҳастанд. ҳуҷҷатҳо бошад шартномавӣ. эълони нӯҳум мегзарем дӯстон. касе аз испечак маро дида истода бошад,
анамин квартира нами сеюм этажда қарор дорад. Ира шумо фаромӯш накунед, дохил шудем ба худи квартира дар шаҳри Душанбе дар Испечак аст. Як ҳуҷра 32 метри квадратӣ дар сеюм ошона бо нархи 390 000 сомонӣ, 10 000 сомон кам 400 таш гуфти саякамон. 32 квадрат як комната тара. Хуб, Испечакда ҷойгирай. Мактаб ҳастай, беморхона ҳаст, наздик аллакай бардоро шарт нестай. Мисол ман чизора шумо гуфта гузарам аз нав. Хулас ига дар Душанбе аст. ҳуҷҷатҳо бардор техпаспорт дорад. Ҳамин нархе ки гузоштагӣ мекунад камон, боз насиб боша муомила мекунад. Ҳолат не ки ремонтш бардоро баъд набдастаи ба худи шумо аллакай маълум. ҳаммом ва ҳуҷҷатхона по ниход люкс кардагӣ аст. хуб, мегзарем ба даҳумин эълон дӯстон. подписчикони азиз, хона арзонтар иборат аз 2 ҳуҷра ва 30 метри квадратӣ дар ноҳияи Сино, аниқтараш дар 32 микрорайони шаҳри Душанбе қарор дорад. Ана ҳамин квартира бардоро дар сеюм ошона аст. 420 000 сомонӣ нарх айни ҳол ва рақамҳои 906 28 88 99 метавонед ки шумо айни ҳол занг бизанед. 2 ҳуҷрагӣ 30 квадрат дар ноҳияи Сино аст, 32 микрорайонда ҷои гирай бардоро. бино бошад бинои 4 ошонаага, худи хона бошад дар сеюм ошона айни ҳол қарор дорад. ҳаммом якҷоя бо ҳуҷҷатхонаш, ошхона ҷудогона будад, тирезаҳо ва балкон низ ҳам дорад. дорои 2 балкона бардоро. балкона метавонед ки шумо ака кухниам кунед, дар бисёр ҷоҳо омагӣ. ба анҷоми барнома расидем. лайкҳоро фаромӯш накунед. бестай бардор азиз. 500 000 сомонӣ то ҳамин қадар агар бошад хонаҳо метавонед ки муроҷиат кунед. 500 350 то 250 намхи нарх навоҳо боша бардоро. бо арки ватсап по ниход пиршидагиай илтимос метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. савдо кунед барои худтон. ма аз ҳамин канал бардоро ба худ обуначӣ ҷамъ мекунам, кор мекунам. шигр шумо дастгирӣ мекунед бардоро. маи бениҳоят миннатдор. ба шумо ма чӣ мегум? ташаккур мегум. то ҳамин дам бо ман будед. навора тамошо кардем, пайгирӣ кардем, дастгирӣ кардем, лайк кардем, бардоро комментарӣ кардем. ман аз ин миннатдор. то наврҳои оянда худованд ҳамаи шуморо ёр мададгортон бошад. дӯстон, паноҳтон ба худо.